و спонсори видеои имрӯза ширкати букмекери 1xbet. нафароне ки бозӣ мекунанд ё ин ки сар карданиянд марҳамат. 1xbet коэффициенти баланд ва пардохти зуд. ссилкаи сайт дар таги видео. вақте дар магазин меган барои возврат кардан ҳатман бояд этикеткаш кандагӣ набошад. навбат ки вай ман яди чида спорданӣ будам. майли ку бё бинум. этикеткаш дар ҷошай. дидам майли. бо чӣ? ту чӣ қатъи соус хӯрдӣ? этикеткаш дар ҷошай. бля пӯшидагиро намеспорам. не майра напӯшидам. ман фақат чен кардам тамом. этикеткаш дар ҷошай. фақат деонай чите. навистагие ки футболка буд. кани мондагиш? намедонам худашам хали буд. этикеткаш дар ҷошай. мо шафтолу намефурӯшем. не ки этикетка дора. бесту махдум. этикеткаш дар ҷошай. қафош дай. эй сага хариди дига обратно намеспорӣ. мумкин нест. не этикеткаш дар ҷошай. бачаҳо камкам хитри шидан дар корай. дар кор мешавад. эй гӯш кун мада отчёт кардам дар корай. ту чӣ фейсбук даштай? не ту нотуғри фикр кардӣ. хешта боро дустода бор фурӯхтестам. кор қатӣ? ҳамаш кор қатӣ. беҳтарин. давом те. гап нест. не ки отчёта фаромо. ту дар вақти кор сериал тамошо дорӣ? не кино дар бораи стратегияи фурӯши борҳой. оиди корай. ссилкаша ба ман дар роика ва дигародан нишонте. албатта. беҳтарин кор. қариб ки фаромӯш кардам. ту чӣ дар ютуб шита ҳай кардани мотосикла ёд гирифтесӣ? не ту нотуғри фикр кардӣ. ман худман дар ҷои харидор монда диданиям. адам мо степлер мефурӯшем. ту медонӣ ки 20% харидоромон мотосикл ҳай мекунанд? ман намедонистам. ҳамаш кор қатӣ. беҳтарин кор. молодец ки ҳаракат мекунӣ. ту духтурдаи? ту чӣ телефон қатӣ гап зести? занима больницада ғалтидай. ин кор қатӣ нест. рост гуфтӣ? чӣ? ту хориҷӣ. камтар овоз алиш кунем. вақте кроссовкиҳои нав мехарӣ рӯзҳои аввал эҳтиёт карда мегардӣ. бача тест ки оз дер мекунем. ино рафтам. ман кроссовкима пӯшидам. рафтем. чӣ ба ранги ридагиҳо гаштестӣ? ба ту чӣ фикр кардӣ? кроссовкиҳои ман навай. чӣ хеле бачаҳо? чо кардистӣ? ман кроссовкиҳои нав харидагиям. бля марам амхалӣ мехоҳам. духтарам салом ата. чо кардӣ мусафед? сумката хонада фаромӯш кардӣ? ман фаҳмидам ки чизе мада намераса. зиқ наша оз мебарам пешат. окей отаҷони худам. дар даҳанӣ? раҳмат ота. иро якҷо гирифтӣ? шумо чандӣ хариде? сағира аймара арзон накард. айтамада маъқул шид. рафтем шумо ду пархарин сеюм шамада пазарка метиҳам. кроссовкиҳои шуморо зур будай. хайн чӣ хелай бачаҳои рашқӣ давусаш. раҳмати калон ки бовар мекунӣ асал. оз ман миём. хай майли ман рафтам. майлиш хай асал. боздид. салом дилшод. чӣ хали бо билет дилшод? военни билет дорум. чӣ ғам дорум? братан да повестка омад? не братан ман военни билет дорум. мада бошо омад. ҷураи милиса дорум. чӣ ғам дорум? вақте ҷураи ҷонид милисай. бесто дастора сини боло куна ҷумаҷуд. бест. чо кади? бачаи оча чо кади? ин амира навкиштам. бачаҳо вақте ки машқ рафтани шиден рӯзҳои аввал ай сабукш сар кунӣ. хай машқа сар мекунем. ози ман аввал танаро гарм кунам. баъд аз бинда мегзарем. братан я ёрдам мекардӣ?
no Chanel, Nike track, doing wrong with some waps, and that's capo in the back, and that's roll in the back. Don't need Gucci on my back, TV Gucci got my back. Don't know. مرا میگن ادوین چی تنجی من میگم خطا کردی بچه ماشینی من تنجی Cause I got a really big team, and they need some really big rings. They need some really nice things. Better be coming with no strings. Better be coming with no strings. We need some really nice things. We need some really big rings. I got a really big team. They need some really big rings. They need some really nice things. Better be coming with no strings. Better be coming with no strings. We need. Hey! Wait! Hey! بچه ها عروساتون رو نترسونه کیا که با شما رو نترسونه سازه بچه ها تماشا کنید چخیم عروس من میترسونم خیلی اوه سلام دل شد وقت جرات میگه عروسی مرا داجه و چشم چک کدگی نیست تو باشی؟ دل شد؟ دل شد؟ من هوا میتیم بیست تومن مایله دوای تو عروس شما رو مچک کد خیلی شکل صغیره مهربان ده چی میگی دیگه بیست تومن راست میکنم اشتیاک شد دوخی؟ صغیره ترساندی رحمت که بچه ها توقیش تماش کردین لایک و подписка فراموش نمیکنیم و نگفتنمونه همه ویدیویی که شما دیدین یکم در اینستاگرام پیدا میشه برای و اگر شما подписка کردگی نباشین در اینستاگرام پردیم اینستاگرامی کانال ссылка تگ ویدیو ده و در آخر هم کلاکل چکایده شپالوق زده ببونی باشین سلامت بچه ها